Ҳамнаво, ҳамрози шумо. Салому алайкум, дӯстони азиз, ман ҳастам бо шумо Алиакбар. Хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Мо ина бо бародар ба тарафи бозор рафта истодаем ва давомашро интизор шавед. Нархнавои либосаро ба шумо ҳар яктаашро менависем бо нархи тоҷикӣ. Инаи маркази савдои Санкопарк ба мисли Ашан. Бозе ҳами дарун медароем. Ина, дӯстони азиз, мо даромадем ба маркази савдои Санкопарк. Дар ин ҷо LC Вайкики аст, дар ин ҷо Котон аст. Мо ҳозир медароем LC Вайкики. Хуб, дӯстони азиз, ҳоз мо сар мекунем аввал аз куртаҳое, ки дар маъракаю дар ҷои кор мепӯшанд, аз онҳо мегирем. Ина мебинем, нархи як куртаи хуб аст, нархаш 29,95, яъне 30 ТЛ, ба нархи тоҷикӣ мешавад 74 сомон. Бисёр куртаи хуб аст, сифати хуб дорад. Ва мегзарем ба дигар намудаш. Инаш дигар намуд, аммо нархи ин дигар мешавад. Нархи ин 35 лираи туркӣ мешавад, ки ба тоҷикӣ 85 сомонӣ. Ва дигар намуд куртаҳо ҳастанд. Мегзарем, давом медиҳем. Барои бачаҳое, ки футболкаҳои бисёр хеле навистагиро нағз мебинанд, омадем. Барои ӯ ҳам мақсад чӣ нашавад, мегирем як намудашро. Нархаш 14,95, яъне ба нархи тоҷикӣ 37 сомонӣ мешавад. Ва инчунин дигар нархҳоро мебинем. Ин намуди дигараш аст, нархаш 10 лира мебошад, ки ба нархи тоҷикӣ 25 сомонӣ мешавад. Бисёр сифати хуб доранд. Мегзарем ба пойафзол. Инами зар чанд сум а? Иш чанд сум? 50 лира. 50 лира. Бисёр сифати хуб дорад. Нархаш 50 лира аст, ба тоҷикӣ 123 сомон мешавад. Мози нархи яктаашро оддӣ мебинем, ки шояд дар Тоҷикистон ҳамира бисёр бипӯшанд. Чандай нархи? 40 лираи Туркияй. Чанд қа мешавад ба тоҷикӣ, мебинем ози. 98 сомон, қариб 100 сомон мешавад. Бисёр сифати хуб дорад. Бардоруш бад анакаи сирхша мебинем. Сирхиш чандай? Сирхиш нархиш 60 лирай. Чанд? 60 лирай. Иш 50 сомонай. Инаи сирхиш 60 лирай. 60 лира шуда чанд қа мешавад? 147 сомон охир, ҳамин қадар мешавад. Мегзарем ба қисмҳои шим. Бисёр сифатҳои нағз доранд. Чанд намуд аст дар ин ҷо. Инайра нархиш 40 лира аст, ба тоҷикӣ 100 сомон. Ҳай, сифати нағз доранд. Худи ҳозир дар назди спортивкаҳо ҳастем, ки нархаш чанд аст? Нарх чанд аст? Нархаш 130 лираи туркӣ мебошад, ки ба тоҷикӣ 320 сомонӣ мешавад. Бисёр нағз аст, бисёр сифати хуб дорад. Ҳай, мегзарем ба дигар қисмҳо. Ҳай, барои бачаҳои шаҳр хеле як мағозаи Дефакто. Пижамаҳои, бовар ки, бисёр сифаташон нағз аст. Худона нишон тиём, бисёр сифати нағз дорад. Рости гап, худам гирифтанима. Нархаш 40 лираи туркӣ мебошад, яъне 98 сомонӣ, лекин меарзад, бисёр сифати хуб дорад, дар зимистон роҳат мекунӣ. Якчанд намуда иҷа ва брюкои ҷинс кубу броруш ягон чиша нархи ин ҳамин ҷинс бисёр хуб ая, не ки намедонам, шумо мепӯшен, намепӯшен. Нархиш 80 лира, 196 сомонӣ. Беҳтарин брюкай, бовар куд. Ай, дар ихтиёртон дига, кадоме хеле дридагӣ придагӣ мепӯшен, хеле шамастай. Мақсад, ина дига намудош барои зимистон омодагӣ мекардагиҳо. Ина иҷа жемперчаҳои нағз нағз. Яктаашро маъқули дил мавози ба шумо мегӯм, чанд қадарай. Ина мисол, нами намудуш яки тинкакай, не ки мешавад, созай, 40 лирай, хеле созай, 98 сомонай. Хай, наёш бо ғавзтаракай, намудуш бо хушрӯтарай. Ишам 40 лира, ҳамун нарх, бисёр нағзай. Як костюм мегӯем бигирем, нархаш 480 лира мешавад, ба тоҷикӣ 1200 сомон. 1200 сомон мешавад ба тоҷикӣ. Яки зеби дайра. Хушрӯ истода инаки. Рафтем. Хуб, дӯстони азиз, ҳамин қадар навор гирифтем. Агар ягон чизи дигар мехостагӣ боша, нависе дар поён, рафта навор мегирем, мемонем. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, чӣ монанд? Лайк монед. Лайк монед ва дар канал подписаться кунед. Фаромӯш накунед. То наворҳои дигар, Худованд нигаҳбони ҳар яки мо бошад.